баъзан вақт туро ба гӯшаи фаромӯшӣ мебарам ва фаромӯшат мекунам, зеро намехоҳам фикратро дошта бошам. бубин, то чӣ андоза маро аз худат дилсард кардӣ, ки ҳатто аз ба хотир оварданат нафрат дорам. вақте он қад дӯстат доштам, фикр накун ки аз ту беҳтаре набуд. вақте хиёнат накардам, фикр накун ки аз ту зеботаре набуд. вақте аз ту нарафтам, фикр накун ки ҷое барои рафтан надоштам. ҳар вақте ки шикастиаму хандидам, фикр накун ки гиристанро наметонистам. вақте хиёнат кардиву бахшидам, фикр накун ки барои касе лозим набудам. вақте ки дурӯғ гуфтиву нодида гирифтам, фикр накун ки ин қад содда будам. вақте пасттарин ҳарфҳоро гуфтиву хамӯш истодам, фикр накун ки гуфтани ҳарферо балад набудам. вақте рафтиву зи дунболат гиристам, фикр накун ки бе ту мемирам. содда дил, бахшидан ҳам ҳадду канори худро дошт. фикр кардӣ як умр бахшида мешавӣ, вале на. фақат ҳаминро фаромӯш накун ки аз ту нафрат дорам, аз туву аз гузаштаи бо ту будан, аз дурӯғу қасаму хиёнатҳои такрорият, аз ҳама нафрат дорам.